ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо нашри таҳлилӣ ва ҷанбастии ҳафта аз телевизиони симои шаҳри Панҷакейн манзур мегардад. ба ҳамагон маълум аст ки давоми ҳафтаи сипаришуда дар кишварҳои ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳру деҳоти Панҷакейн рӯйдоду воқеаҳои гуногуне ба амал омаданд ки ҳоло хабарнигорони мо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришударо барои шумо пешниҳод месозанд. дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, маҷлиси фаъолон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар 3 моҳаи аввали соли равон таҳти раёсати раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Зариф Мирдадо баргузор гардид. дар ҷаласа муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ дар бораи ҷанбасти натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳр дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ маъруза кард. гуфта шуд ки бо мақсади бартараф намудани омилҳои беруна ба иқтисодиёт ва нигоҳ доштани сатҳи мутавозини буҷет дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати истифодаи мақсадноки захираҳои буҷетӣ ва роҳ надодан ба хароҷотҳои ғайри мақсаднок ва дуюмдараҷа дар мувофиқа бо вазорату идораҳои дахлдор рафти иҷрои нақшаи қисми даромаду хароҷоти буҷети давлатӣ қабул шуда ҳамарӯза зери назорати мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр қарор дорад. бо мақсади татбиқи рушди иқтисоди рақамӣ қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 16 августи соли 2022 таҳти рақами 234 дар бораи татбиқи барномаи миёнамӯҳлати рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар шаҳри Панҷакент ба тасвиб расида нақшаи чорабиниҳо омода гардидааст ки зери назорати доимии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор дорад. дар самти паст кардани ҳиссаи иқтисоди пинҳонӣ ва андешидани тадбирҳо тавассути роҳандозӣ намудани технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ дар раванди ба ҳисобгирӣ ва баҳри таъмини суботи макроиқтисодӣ ҷиҳати амалисозии сиёсати макроиқтисодӣ бо назардошти амалӣ гардидани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 ноябри соли 2018 таҳти рақами 557 чораҳои судманд андешида шуданд. қисми даромади буҷет дар 3 моҳаи якуми соли 2024 аз рӯи ҳамаи намудҳояш ба ҷои 242 миллиону 12 ҳазор сомонии нақшаи пешбинишуда 237 миллиону 764 ҳазору 277 сомонии маблағ ворид гардид ки 98.2% нақшаро ташкил медиҳад. қисми даромади буҷети маҳаллӣ дар 3 моҳаи якуми соли 2024 ба ҷои 68 миллиону 581 ҳазор сомонии нақшаи пешниҳод гардида 69 миллиону 511 ҳазору 248 сомонии маблағ ба буҷет ворид гардид ки 101.4% нақшаро ташкил медиҳад. новобаста ба иҷрои нақшаҳои андоз то ба ҳол дар шаҳру деҳотамон зарфиятҳои истифоданашуда вуҷуд дорад ва дар сурати фаъолияти пурсамари кормандони соҳа боз ҳам зиёд намудани даромади буҷет имконпазир аст. набояд фаромӯш кард ки рушди иҷтимоию иқтисодӣ, вусъати корҳои ободонӣ, беҳдошти зиндагии мардум аз имкониятҳои молиявии буҷети давлатӣ вобастагии калон дорад. теъдоди умумии нафақагирон ба ҳолати 1 апрели соли 2024 28767 нафар нафақагирон, аз инҳо 6809 нафар нафақагирони давлатӣ ба қайд гирифта шуда, ба ҳамин давраи соли гузашта 26963 нафар ба қайд гирифта шуданд ки 1804 нафар зиёд мебошанд ва то ба имрӯз аз ҳисоби пардохти нафақа қарздорӣ вуҷуд надорад. музди миёнаи маоши кормандон дар 3 моҳаи якуми соли 2024 2376 сомониро ташкил дод ки нисбат ба 3 моҳаи якуми соли 2023 77 сомонӣ кам ё ба 96.8% баробар аст.
сабаби кам шудани музди миёнаи маоши кормандон дар се моҳаи якуми соли 2024 надодани кӯмакпулӣ ба кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки зарафшон дар се моҳаи якуми соли 2024 мебошад. Бо мақсади мусоидат ба рушди соҳибкорӣ ва ҷалби бештари сармоягузорон дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакент шӯро оид ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ташкил карда шуда, фаъолияти он тибқи талаботи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба роҳ монда шудааст. дар шаҳру деҳоти Панҷакент шумораи соҳибкорони инфиродӣ дар се моҳи аввали соли 2024 9533 нафар фаъолият менамоянд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 450 адад зиёд мебошад. корхонаҳои саноатии шаҳри Панҷакент дар се моҳаи якуми соли 2024 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро якҷоя бо хизматрасонии пулакӣ ба маблағи 1 миллиарду 374 миллиону 478 ҳазор сомонӣ таъмин намуданд ки нисбати соли гузашта 210 миллиону 361 ҳазор сомонӣ зиёд ё 116,9% мебошад. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати ҳунармандии занону духтарон ва бо ҷойи кор таъмин намудани онҳо чораҳои зарурӣ андешида, дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва ҳунармандони ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Тошкент ҳунари кулолгарӣ, аз собун сохтани гулу сабати гул ва сохтани мизу курсии дастбофро омӯхта, имрӯз дар шаҳри Панҷакент фаъолияти пурсамар доранд ва ба ин васила зиёда аз 50 нафар занону духтарон соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. яке аз самтҳои муҳими фаъолияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави сиёсати созандаю бунёдкоронаи пешрои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вусъати корҳои ободонӣ боз ҳам зебову хуштар сохтани шаҳри бостонии Панҷакент равона шудааст. бо мақсади таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 сентябри соли 2017 таҳти рақами 459 аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Шаҳрофар нақшаи генералии шаҳри Панҷакент таҳия карда шудааст ва айни ҳол лоиҳаи муфассали ба нақшагирии маркази шаҳр таҳия гардида корҳои лоиҳакашӣ дар арафаи анҷомёбист. бо мақсади кам намудани талафоти нерӯи барқ ва коҳиш додани хароҷоти исрофкоронаи барқ аз тарафи масъулини шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакент корҳои фаҳмондадиҳӣ ва санҷишҳои муштариён идома ёфта, ҳисоббаробаркунии нерӯи барқи истифодашудаи муштариён тибқи барномаи биллингӣ роҳандозӣ шудааст. дар давраи ҳисоботӣ ҳисобкунакҳои замонавии интеллектуалӣ дар истгоҳҳои трансформаторӣ бо мақсади кам намудани талафот насб карда ҳисобгиракҳои барқии индуксионӣ ба электронӣ иваз карда шудааст. ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ дар се моҳаи якуми соли 2024 59 миллиону 816,6 ҳазор сомониро ташкил медиҳад ки нисбати соли гузашта 2 миллиону 969,4 ҳазор сомонӣ зиёд ё 105,2% мебошад. дар давраи ҳисоботӣ аз тарафи кишоварзони шаҳр дар арафаи таҷлили ҷашнҳо дар маркази шаҳр ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил карда мешавад. бояд тазаккур дод ки дар давраи ҳисоботӣ 2353 тонна ё ба маблағи 479663 доллари амрикоӣ маҳсулоти кишоварзӣ аз шаҳри Панҷакент содирот карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1452 тонна ё ба маблағи 195836 доллари амрикоӣ зиёд мебошад. нақши занону бонувон дар рушди ҷомеа хеле калон аст. аз шумораи умумии 161200 нафар занон 80 нафари онҳо дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият менамоянд. аз ҳисоби бонувон 2 нафар вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд, 8 нафар вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр, 40 нафар вакилони ҷамоатҳо интихоб гардида, шумораи хизматчиёни давлатӣ аз ҳисоби занон 72 нафар ва соҳибкорзанон 3000 нафарро ташкил медиҳанд.
бахшида ба таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон то ба имрӯз 440 иншоот ба истифода дода шуд ки 2079 адад ҷойҳои корӣ таъсис гардидааст. Инчунин дар 80 иншоот сохтмон идома дорад, дар онҳо 2387 ҷойҳои корӣ таъсис дода шудааст. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки аз паёмашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеоянд, инчунин дар ҷараёни сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла ба шаҳри Панҷакент ва вилояти Суғ дода шуда, тадбирҳои судманд андешида барои бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагиро вусъат мебахшад. дар идома фаъолияти соҳаҳои гуногун аз ҷумла вазъи идеологии шаҳру деҳот, илму маориф таҳлил гардида ба масъулини дахлдор супориш дода шуд то дар байни аҳолӣ ҷавонон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ пурзор карда шуда дар муассисаҳои таълимӣ фаъолият ба таври зарурӣ ба роҳ монда шавад. вобаста ба таҷлил намудани 65-солагии ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шодравон Олим Бобоев ва 70-солагии шоири зиндаёд Муфаззали Аҷамрод омодагиҳоро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монанд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳисоботи масъулинро доир ба рафти иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросими миллӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пурсида, аз роҳбарони дахлдор даъват ба амал овард то нисбати ин масъала ҷиддӣ бошанд ва ҳар нафаре ки ба қонуншиканӣ роҳ медиҳад то охир нисбаташ чора андешида мешавад. ба роҳбарияти шӯъбаи кор бо занон ва оила ва риёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ супориш дода шуд то духтаронеро ки баъди хатми мактаби миёна ба донишгоҳу коллеҷҳо ҳуҷҷат насупоридаанд, ба касбомӯзӣ фаро гирифта бо ҷои кор таъмин намоянд. масъулини соҳаи тандурустӣ вазифадор карда шуданд то ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ, пешгирии омилҳои коррупсионӣ дар таболатхонаи шаҳрӣ чораҳои зарурӣ андешанд. дар идомаи ҷаласа ҳамчунин ҳисоботи роҳбарони ҷамъияти матлуботи шаҳр, идораи шабакаҳои барқ, идораи роҳ, бахши саноат, фаъолияти телевизион ва радио, корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсия, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ шунида шуда, ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта масъулин супоришҳо гирифтанд. пас аз шунидани ҳисоботи сардори раёсати кишоварзӣ ба роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъиятҳои деҳот супориш дода шуд то нисбати сарфакорона истифода намудани ҳар ваҷаб замин, иҷрои кишти баҳорӣ, бунёди гармхонаҳои замонавӣ чораҳо андешида шавад. дар идомаи ҷаласа муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо доир ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар 3 моҳаи аввали соли 2024 сухан кард. маҷлиси фаъолон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар 3 моҳаи аввали соли 2024-ро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият дар муҳлати муайян гардида иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Солеҳов ва Шаҳбоз Қурбонов. сафири Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Мануэл Микалиро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба ҳузур пазируфт. ӯ бо мақсади иштирок дар маросими анҷоми лоиҳаи таҷдиду ҳифозати ёдгориҳои асрҳои 5-8 мелоди шаҳри Панҷакенти қадим бо сафари корӣ ба шаҳр ташриф овард. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон бо зиёд кишварҳои ҷаҳон робитаю ҳамкориҳои сӯдмандро ба роҳ мондааст ки дар ин шумор Иёлоти Муттаҳидаи Амрико яке аз шарикони боэътимоди кишвар мебошад. зимни мулоқот таъкид гардид ки ҳамкориҳо бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико асосан дар самтҳои таҷдиду ҳифзи ёдгориҳои тарихӣ ва самтҳои гуногун ба роҳ монда шуда, ҳамзамон имконият ва самтҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ ва иҷтимоӣ матраҳ карда шуданд.
پس از ملاقاتی رسمی مهمانان از شهر پنجکент قدیم دیدن نمودند. با راهنمایی و دستگیری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون سال گذشته 15 یادگاری تاریخی حدودی کشور از جمله 5 یادگاری شهر پنجکent به فهرست میراث بشری یونسکو شامل شدند که یکی از آنها یادگاری عصرهای 5-8 میلاد شهر پنجکent قدیم است. در دایره همکاری ها با کشورهای جهان با دستگیری حکومت مملکت از جانب برنامه خزینه سفیران ایالات متحده آمریکا برای حفظ یادگاری های فرهنگی لایحه برقرارسازی و حفظ این یادگاری بی‌نظیر تاریخی عملی کرده شد. ضمن سفر کاری سفیر ایالات متحده آمریکا مراسم انجام لایحه بالا ذکر با اشتراک سفیر در تاجیکستان مانوئل میکالر، رئیس شهر پنجکent عبدالخالق خالقزاده، عالمان و محققان و اهل فرهنگ برگزار گردید. در جمع آمد دیرکتوری پژوهشگاه تاریخ، باستانشناس و مردم شناسی به نام احمد دانش اکادمی ملی علم‌ها عبیدالله کریمزاده، رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده، سفیر ایالات متحده آمریکا در تاجیکستان مانوئل میکالر از جایگاه و اهمیت این یادگاری و همکاری‌ها جهت حفظ، برقرارسازی و تحقیق آن یادآوری نمودند. از جمله گفته شد که با تطبیق لایحه نگهداری میراث فرهنگی برای نسل‌های آینده در شهر قدیمی پنجکent 4 انشاءات مهم آن از جمله معبد آتش پرستی عصرهای 5-6، باقی مانده‌های دیوار عصر 5، تالار پذیرایی مهمانان با نام رمزی رستمنامه، دیوار مدافعوی پنجکent قدیم تجدید و برقرار شده در مسافه 2.8 کیلومتر حدود یادگاری پنجره بندی کرده شده است. سفیر ایالات متحده آمریکا که ضمناً با زبان تاجیکی سخن گفت تاکید داشت که برای سفارت ایالات متحده آمریکا دستگیری برقرارسازی این شهر باستانی راهی بزرگ ابریشم یکی از مسیرهای پرمعنی است که طریق آن ما احترام و قدردانی خود را به تاریخ و فرهنگ غنی تاجیکستان بیان می‌نماییم. در جمع آمد به خزینه سفیران ایالات متحده آمریکا برای نگهداری میراث فرهنگی تشکیلات جمعیتی جوانان پیش صف، پایگاه باستانشناسی پنجکent، سراسم پژوهشگاه تاریخ، باستانشناسی و مردم شناسی به نام احمد دانش اکادمی ملی علم‌ها، وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان و همه عالمان و متخصصان اشتراکچیان تطبیق لایحه اظهار سپاس کرده شد. سفیر و هیئت همراهانش از قسمت‌های برقرار شده یادگاری و آثارخانه پنجکent قدیم دیدن نمودند. در ادامه بازدیدها باشد سفیر ایالات متحده آمریکا از مرکز آمریکایی دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکent دیدن نموده با استادان و دانشجویان صحبتی آزاد انجام داد. گزارش مرتبه رحمان و زرهانی نعمت الله. در کاخ فرهنگ شهر پنجکent رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با فعالزنان شهر و دهات واخوری دایر نموده از جریان ملاقات سرور دولت با نمایندگان اهل جامعه و خادمان دینی کشور سخن گفته قید نمود که متاسفانه حادثه های ویران نمودن قانون در بابت گذراندن معرکه به چشم می رسد. حالا هم بعضی آدمان در برگزار کردن معرکه به اسرافکاری راه می دهند. تاکید گردید که ظاهر پرستی و اسرافکاری و رعایت نکردن معیار و اندازه های معین شده عنعنه و رسم و آیین های مردمی دینی از جمله سد راه بلند کردن سطح زندگی اهالی می گردد. هنوز 300 سال پیش از این میرزا بدیل به ما هشدار داده بود زندگی در زیر باری رسم و آیین مردن است، دست توست بشکن این طلسم ننگ را. با یادآوری از فرموده های قرآن و حدیث های نبوی باری دیگر تاکید گردید که اسرافکاران را خدای تعالی دوست نمی دارد. نباید ما به زیاده‌روی راه دهیم و تعصب کاری کنیم. هر کس باید بچه کرپش پای دراز کند و با نوک سوزن جمع کرده با پنجشاخه باد ندهد. نشانداد شریعت اسلام و قرآن کریم را احترام کند.
ҳамзамон сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз аҳли ҷомеаи кишвар даъват намуданд ки бо риояи анъанаҳои накӯи аҷдодӣ ба масъалаи анҷоми тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ ба роҳ мондани маросими адои ҳаҷ ва умра, иҷрои корҳои хайру савоб дар арафаи идҳо, дароз кардани дасти сахоб ба эҳтиёҷмандон, ятимону камбизоатон, ғамхорӣ нисбат ба падару модар ва хоҳарону бародарони хеш таваҷҷӯҳи махсус диҳанд. супоришҳои дигар ба намояндагони ҷомеаи кишвар оид ба таълиму тарбияи насли наврас дар роҳи хештаншиносию ватандӯстӣ, бунёди муассисаҳои муосири таълимӣ, иншооти мухталифи иҷтимоӣ иқтисодӣ, риояи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дода шуд. дар ин вохӯрӣ ҳамчунин чанд тан аз зиёён ва ходимони дин нисбат ба ҳадафҳои арзишманди роҳбарияту давлату ҳукумати кишвар, иҷрои хатмии қонунҳои муқаррароти ҳуқуқӣ, инчунин дигар масъалаҳои мубрами ҷомеа андешаронӣ намуда, ҳамзамон ба нигарониҳо ва талаботи хайрхоҳонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи ҳамовозию пуштбонӣ карданд. дар хотима раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз масъулини соҳа даъват ба амал овард ки вазифа ва супоришҳоро бо дарки баландуи масъулият сари вақт ба иҷро расонанд. гузориши Майсара Тилоева, Хаём Ҷӯраев, Шоҳҳусан Солеҳов. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯ меовард президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама суханрониҳои худ таъкид месозанд ки мо барои ҷавонони Тоҷикистон тамоми шароитҳоро фароҳам овардем ва онҳоро мебояд бо шукргузорӣ аз давлати ободу озод, ҳуқуқбуйноду демократӣ, ҳушёрии зиракии худро аз даст надода пайи омӯзиши илму ҳунар гарданд ва дар ободии Тоҷикистони азиз саҳми худро гузоранд, зеро ояндаи давлату миллат дар дасти ҷавонон аст. дар ҳамин замина имрӯз дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд мулоқоти раиси шаҳри Панҷакент бо донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи махсуси вилояти Суғд баргузор мегардад. ба гузориши мо аз баргузории ин мулоқот таваҷҷӯҳ намоед. дар ифтитоҳи мулоқот мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд Тоҷибой Султонӣ мақсаду муҳтавои ин мулоқотро ки ба ҳукми анъана даромадааст ва ҳамасола баргузор мегардад шарҳ дод. зимни суханронии хеш раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ изҳор дошт ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ироаи яке аз паёмҳои худ ба Маҷлиси олии мамлакат иброз карданд. мо бояд дар зеҳну шуъури насли наврас ва ҷавонони мамлакат ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси худшиносиву ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида, эҳтироми падару модар ва калонсолон, омӯзиши илму донишро тарбия намоем, то онҳо дар оянда ҳамчун фарзандони шоистаи мо кору пайкори насли имрӯзаро идома бахшида, ватани азизамонро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда тавонанд. раиси вилояти Суғд муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода низ ба кору рӯзгори ҷавонони вилояти Суғд аз ҷумла шаҳри бостонии Панҷакент таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, онҳоро чун ояндаи давлату миллат мешиносанд ва барои ҳаллу фасли мушкилоти ҷавонон дар арсаи кору зиндагӣ чораандешӣ мекунанд. бинобар ин шумо бояд пешоҳанг ва ташаббускори амалӣ гардидани сиёсати давлат оид ба рушди иқтисодиёт, фарҳанг, дастовардҳои илму техника ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми кишвар бошед, бо ибрати шахсӣ меҳнати шоиста, насли бунёдкор ва сазовори замон будани худро собит намоед. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент низ ҷиҳати татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон маҷмӯи тадбирҳоро амалӣ менамояд. донишҷӯёни азиз, ҳозирини арҷманд, солҳои охир дидору мулоқот бо донишҷӯёни муассисаи таҳсилоти олӣ ба ҳукми анъана даромадааст ки ҳадаф аз баргузории он таваҷҷӯҳ
ба раванди таҳсили донишҷӯён дар ниҳодҳои илмӣ, даъват аз ҷавонон ҷиҳати омӯхтани илмҳои муосир ва ба даст овардани маҳорати касбӣ, ҳаллу фасли мушкилоти зиндагии онҳо мебошад. дар фаъолияти давлату ҳукумати мамлакат роҳандозии сиёсати ҷавонпарварона ва фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои ин табақаи ҷомеа мавқеи хос дорад. соли таҳсили 2022-2023 мактабҳои шаҳру деҳоти Панҷакентро 3264 нафар хатм карданд ки аз ин теъдод 1443 нафарашон ба мактабҳои олӣ ва миёнаи махсуси кишвар қабул шуданд. инчунин соли ҷорӣ 15 нафар хатмкунандаи мактабҳои шаҳру деҳоти Панҷакент ба муассисаҳои олии кишвар аз тариқи квотаи президентӣ қабул шуданд. дар шаҳри Панҷакент донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон ки ҳамсоли истиқлоли давлатии ватанамон аст, фаъолият мекунад ки имрӯз дар он беш аз 2000 нафар донишҷӯ таълиму тарбият мегиранд. ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент минбаъд низ дар чорабиниҳои ҷамъиятиву сиёсӣ, фарҳангиву варзишӣ фаъолона ширкат варзида, ҷашни фархундаи 30-солагии қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас пешвоз мегиранд. имрӯз ҳар як фарди худогоҳу худшинос, бахусус ҷавонон, бо шукргузорӣ аз неъматҳои замони истиқлол дар рушду нумӯи ин давлату сарзамин саҳмгузор ҳастанд. шумо ҷавонон бояд ҷавобан ба ғамхориҳои давлату ҳукумат бо дарки баланди ватанпарастӣ ва масъулиятшиносӣ бо баҳои хубу аъло ва ахлоқи шоиста таҳсил намуда соҳиби ихтисос гардед ва дар шукуфоии ин сарзамин нақши равшан гузоред. боиси ифтихор ва сарфарозист ки пас аз соҳиби истиқлол гардидани давлатамон таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурӣ ба вижа президенти кишвар ба соҳаҳои маориф ва илм омода намудани кадрҳои баландихтисоси ҷавобгӯй ба стандартҳои ҷаҳонӣ рӯз ба рӯз зиёд мегардад ва барои таҳсили хонандагону донишҷӯён шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешаванд. бо дастгириву пуштибониҳои раиси вилояти Суғд низ солҳои охир дар Панҷакент чандин муассисаҳои таълимӣ, табобатӣ ва варзишӣ бунёд шуда, имрӯз ҳам ин иқдом бо маром идома дорад. боиси ифтихор аст ки дар манотиқи мухталифи кишвар ҳамасола шумораи донишгоҳ ва донишкадаҳо афзун гардида, ҳамкориҳои мутақобилан судманд дар бахши омӯзишу парвариш ва табодули таҷрибаҳо бо мактабҳои олии давлатҳои хориҷи дуру наздик, бахусус Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва давлатҳои Аврупо хубтар ба роҳ монда мешаванд. бо мақсади дар сатҳи зарурӣ омода намудани мутахассисони варзида, фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсили минбаъдаи хатмкунандагони мактабҳои таҳсилоти умумӣ дар дохили кишвар, филиали мактабҳои олии кишварҳои хориҷӣ дар шаҳрҳои гуногуни ҷумҳурӣ ифтитоҳ мешаванд ки ин падидаи неки илмиву фарҳангӣ такони бузургест барои дастрасии ҷавонон ба донишу таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ аст. имрӯз ягон кас ягон донишу танқисӣ надорад. камам боша ҳама чиз ёфт меша. дар зиндагӣ камам боша мере дар бозор меёбед. лекин ҳамин падару модарои шумо анамха шароити шумо доште надоштанд. ин хеле шароити хуб набуд. заҳматҳои падару модарро бояд ҳама вақт қадр каранда кунед. استاد لایق یک شعر دارد. دانش طلبم نه کسی نادار ندارد، تنها پای مقصود به امید روانم. از آنچه میسر شده از دولت دنیا، از آنچه میسر شده از دولت دنیا در دست مرا هست فقط یک چمدانم. در پایان سخن خود به شما دانشجویان خوشخبالی وطن از نام مقامات اجرایی محلی حکم دولتی شهر پنجکند تنصیحاتی، نیرومندی، توانایی
احساس بلند زیبایی پرستی و در راه آموزش علم و فناوری زمان معاصر سهم گذاشتن در آبادی کشور و رشد و شکوفایی تاجیکستان صاحب استقلال کامیابی و پیروزی‌ها آرزو می‌کنم. ضمن мулоқот чанде аз иштирокчиён мулоҳиза ва пешниҳодҳояшонро оид ба масъалаҳои гуногун баён доштанд ва барои ташкили ин мулоқоти судманд изҳори сипос намуданд. тамошобинони азиз, мулоқоти имрӯзаи раиси шаҳри Панҷакент ки бо донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилояти Суғд дар қасри ҷавонони ба номи лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, бори дигар ҷавонони моро водор менамояд ки ҳисси ватандӯстиашон зиёд гардад ва кӯшиш намоянд муассисаҳои таҳсилоти олиро бо баҳои хубу аъло хатм намуда дар ободии кишвари азизамон саҳми арзандаи хешро гузоранд. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Солеҳов ва Зархуни Неъматулло. дар асоси нақшаи корӣ мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент шиносоии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷамоатҳои деҳот бо маром идома дорад. дар ҷараёни боздиди навбатӣ аз ҷамоати деҳоти Суҷина раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода нахуст бо рафти кишту кори баҳорӣ аз ҷумла кишти картошка шинос гардид. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки соли равон хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Суҷина тасмим гирифтанд ки майдони кишти картошкаро васеъ мекунанд. аз раёси кишоварзии шаҳри Панҷакент ба мо иттилоъ доданд ки соли равон дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент кишти 3900 гектар картошка ба нақша гирифта шудааст ва то ба имрӯз тақрибан дар майдони 1000 гектар картошка кишт анҷом ёфтааст. ҳамзамон раиси шаҳр дар ҷараёни шиносоӣ бо рафти корҳои баҳорӣ дар як қатор хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Суҷина бо ҷараёни кишти сабзавот аз ҷумла карам шинос гардид ва ба масъулин дастур дод ки воқеан барои таъмини бозори истеъмолии шаҳри Панҷакент ва содироти он ба дигар минтақаҳои кишвар бояд деҳқонони ҷамоати деҳоти Суҷина аз имкониятҳои мавҷуда аз ҷумла обу замин самаранок истифода намоянд. дар ҷамоати деҳоти Суҷина солҳои охир бо иқдоми як гурӯҳ соҳибкорон ва маблағгузориҳои ташкилотҳои байналхалқӣ бунёди боғҳо бо маром пеш меравад. раиси шаҳр бо боғҳое ки дар ин ҷо бунёд шудааст шинос гардид ва масъулинро вазифадор кард ки мо бояд дар интихоби дарахт парвариши онҳо ва ҳамзамон таъмини бозори истеъмолӣ бо мева аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намоедем. мавриди зикр аст ки дар ҷамоати деҳоти Суҷина аз тарафи соҳибкорон бунёди як силсила иншооти ҷашнӣ ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён мегирад. раиси шаҳр бо соҳибкорон ва дигар масъулин пиромони бунёди чунин иншоот суҳбат орост ба роҳбарияти ҷамоати деҳоти Суҷина ва онҳое ки ба бунёди иншооти ҷашнӣ машғуланд дастур дод ки пеш аз ҳама бояд намои меъморӣ ва сифати сохтмон таъмин карда шавад. як нафар соҳибкор барои таъмини сокинони ҷамоати деҳоти Суҷина як нонвохонаи замонавиро ба истифода супорид ки ҳамаи корҳо инҷо ба таври худкор яъне автоматӣ анҷом дода мешавад. дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Суҷина раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода 2 нафар сокинони ин ҷамоат Мавҷуда Худоёрова ва Зуҳро Қосимоваро мавриди аёдат қарор дод. ба онҳо кӯмакҳои моддӣ расонид ва ҳамзамон изҳор дошт ки имрӯз чунин табақаҳои ниёзманди ҷомеа таҳти назорат ва ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент қарор доранд. шиносоии раиси шаҳр
عبدالخالق خالقزاده با رشد اقتصادی و اجتماعی دیگر جماعت‌های دهات ادامه دارد. کشاورزی یکی از ساخت‌های اساسی اقتصادی ملی برای شهر پنجکین به شمار می رود. با این مقصد رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده در زمینه دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، وظیفه‌گزاری‌های رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده، مسئله رشد ساحه کشاورزی، سری وقت انجام دادن کشت و کاری بهاری و پیش از همه زیاد نمودن میدان کشت کارتوشک را تحت نظارت همه‌روزه قرار داده با فعالیت خواجگی‌های دهقانی در جماعت‌های دهات شناس می‌شود. شناسایی نوبتی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده در خواجگی‌های دهقانی جماعت دهات خلیفه حسن صورت گرفت. رئیس شهر در جریان این شناسایی در خواجگی‌های کشاورزی نوروز به نام میرزا قیاموف و قواله که بیش از 10 هکتار زمین را به کشت کارتوشک آماده کردند شناس کردید و اظهار داشت که ما باید امروز بازار استعمالی محلی را با کارتوشک و دیگر انواع محصولات کشاورزی فراوان تامین نماییم و با این وسیله برای نسبتاً ارزان کردن نرخ محصولات کشاورزی سهم خویش را گذاریم. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده در جریان شناسی با خواجگی‌های کشاورزی نامبرده با راهبران خواجگی‌های کشاورزی، متخصصان و سهمداران آنها صحبت خیلی صمیمی انجام داد. او با آنها تاکید نمود که واقعا امروز برای بازار استعمالی کشور عزیز ما از جمله شهر و دهات پنجکین زیاد نمودن میدان کشت کارتوشک خیلی ضرور می باشد. با رئیس شهر اطلاع داده شد که عین زمان در جماعت دهات خلیفه حسن در میدان 160 هکتار کارتوشک شنانده شده است و خواجگی‌های دهقانی این جماعت تصمیم گرفتند که میدان این کارتوشک را باز هم زیاد می‌گردانند. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با راهبریت جماعت دهاتی خلیفه حسن و دیگر مسئولین دستور داد که باید از هر یک وجب زمین ثمرناک استفاده برده شود و هر یک سهمدار احساس نماید که امروز رشد ساحه کشاورزی در تامین امنیت آذوقه‌واری خیلی مهم است. بازدید نوبتی رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده در جماعت دهات چینار از شناسایی با فعالیت صاحبکاران کارهای آبادانی و سازندگی، شناندن درختان و گلبوته‌ها در دو طرف شاهراه اساسی که به سمت جمهوری ازبکستان پیوست می شود آغاز یافت. رئیس شهر به راهبریت جماعت دهات چینار و دیگر صاحبکاران دستور داد که باید دو طرف این شاهراه همیشه آباد و زیبا و خرم و پیراسته باشد. در دهه نورستان رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با تشبث ساکنان این دهه که با کندن چاه عمودی 70 خانواده را با آب نوشاکی تامین نموده، همزمان با نصب یک ترانسفورماتور و تامین دهه نبونیات چینار با نیروی برق بهای بلند داد و اظهار داشت که باید ساکنان هر دهه برای آبادانی و سازندگی سهم خویش را گذارند و در این روند به راهبریت شبکه‌های برقی شهر پنجکین دستور داده شد که آنها باید برای تامین منظم برق به جماعت دهاتی چینار و دیگر منطقه ها تدبیرهای مشخص اندیشند. در جریان شناسایی با رشد اقتصادی و اجتماعی جماعت دهاتی چینار، رئیس شهر با فعالیت کارخانه های صنعتی این جماعت نیز شناس گردید. از جمله ضمن صحبت با راهبریت جمعیت سهامی پوشیده مرمر زرافشان دستور داده شد که آنها باید استحصال محصولات را افزون نموده، همزمان طلبات
бинокорони шаҳру диҳоти Панҷакен ва дигар минтақаҳои Тоҷикистонро бо мармари хушсифат таъмин намоянд ва ҳамзамон барои ободу зебо сохтани даромадгоҳ ва атрофи корхона бо шинондани дарахтони ҳамешасабз, гулбуттаҳо тадбирҳои мушаххас андешанд. Раиси шаҳр дар ҷараёни боздид аз ҷамоати диҳоти Чинор бо фаъолияти заводи асфалтбарорӣ ин мавзеъ шинос гардид. Ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки соли равон корхона тасмим гирифтааст, ки дар асоси нақшаҳои муайяншуда барои қирпӯш намудани роҳҳои маҳаллӣ саҳми хешро мегузорад. ҳамзамон раиси шаҳр ба истифодаи заминҳои назди корхонаи асфалтбарорӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуд ва изҳор дошт, ки бояд роҳбарият ин заминҳоро хеле самаранок истифода баранд. дар ҷараёни боздид аз ҷамоати диҳоти Чинор раиси шаҳр бо фаъолияти пойгоҳҳои обкашии Нилуфар-1, Нилуфар-2 шинос гардида, ҳамзамон аз мардум даъват ба амал овард, ки барои тоза кардани канали Фарметан, яъне тухсанкорист, ки тавассути он садҳо гектар майдонҳои кишт дар ҷамоатҳои диҳоти Чинор ва Сараз обёрӣ мешавад, онҳо низ саҳми арзандаи хешро гузоранд. дар раванди таъмини обҳои полизӣ раиси шаҳр ба масъулини идораи обёрӣ ва беҳдошти замин, ассотсиатсияи истифодабарандагони оби полизӣ дастуру супоришҳои мушаххас дод. дар ҷараёни боздид аз ҷамоати диҳоти Чинор раиси шаҳр бо фаъолияти хоҷагиҳои кишоварзӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, бунёди боғҳои нав ва махсусан зиёд намудани кишти картошка ба масъулин дастуру супоришҳо дод ва изҳори умед кард, ки ин ҷамоати ба шаҳри Панҷакен хеле наздик метавонад дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ саҳми арзандаи хешро гузорад. дар ҷараёни боздиди навбатӣ аз ҷамоати диҳоти Хурмӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҳайати ҳамроҳонаш нахуст бо корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар мавзеъҳои осибпазири дарёи Зарафшон шинос гардид. ҳамзамон инҷо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба фаъолияти хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакен ҷиҳати бунёди ҷангалҳои нав аз ҳисоби заминҳои ду соҳили дарёи Зарафшон таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд, ки айни замон корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бо маром пеш меравад ва таъкид гардид, ки то баланд гардидани сатҳи оби дарёи Зарафшон бояд масъалаи мустаҳкам намудани қитъаҳои хатарноки дарёи Зарафшон ба анҷом расонида шавад. зимни боздид аз ҷамоати диҳоти Хурмӣ раиси шаҳр бо рафти кишти картошка ва шолӣ низ шинос гардид. ба роҳбарияти ҷамоати диҳоти Хурмӣ, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ дастур дода шуд, ки бояд дар самти истеҳсоли картошка ва шолӣ онҳо бояд аз тадбирҳои пешрафтаи агротехникӣ самаранок истифода баранд. таъкид гардид, ки соли равон дар ҳудуди ҷамоати диҳоти Хурмӣ дар майдони 70 гектар кишти картошка ба нақша гирифта шудааст ва то ба имрӯз дар ин ҷо дар майдони 30 гектар кишти картошка ба охир расонида шудааст. ҳамзамон ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуданд, ки айни замон аз ҳисоби кушодани заминҳои нав дар мавзеи ҷамоати диҳоти Хурмӣ соҳили дарёи Зарафшон дар майдони беш аз 300 гектар шолӣ кишт карда мешавад. дар ҷараёни боздид аз ҷамоати диҳоти Хурмӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-уми диҳаи озодагон низ шинос гардид ва ба роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Зафарсохтмон дастур дода шуд, ки бояд иншооти мазкур дар муддати пешбинишуда бо як сифати баланд мавриди истифода қарор дода шавад.
ҳамин тавр раиси шаҳр дар ҷамоати деҳоти хурмӣ бо масъулин суҳбату мулоқотҳои ошкоро анҷом дод. таваҷҷӯҳи онҳоро ба корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон воситати кишту кори баҳорӣ ва ҳамзамон ҷалби сокинони ҷамоат ба корҳои ободониву созандагӣ, баландбардоштани сатҳи зиндагӣ ва пешгирӣ аз ҳама гуна зуҳуроти номатлуб ҷалб сохт. дар толори маҷлисгоҳи деҳоти саразм мулоқоти гурӯҳи тарғиботӣ бо фаъолони ҷамоат доир гардид. ҷаласа бо суханронии Нодирхон Акмалзода, сардори шӯъбаи минтақавии агентии назоратии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон оғоз гардида, дар он муовинони раиси шаҳр Дӯстбойзода Хусрав ва Хушвақтзода Эркин иштирок доштанд. Нодирхон Акмалзода зимни баромади худ таъкид намуд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмини суботу осоиштагӣ, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳравандон аз ҷониби мақомотҳои дахлдор тамоми чораҳо андешида шуда истоданд. аз ҷумла нақшаи чорабиниҳо оид ба амалисозии стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тасдиқи гуфтаҳои болост, вале новобаста ба ин омилҳои монанди терроризм ба назар мерасанд, ки ба халалдор намудани амнияти миллии кишвар сабаб мешаванд. зуҳуроти террористӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз давраи аввали истиқлолият ва соҳибихтиёрӣ то имрӯз ба мушоҳида мерасанд. тибқи маълумоти коршиносон, имрӯз дар ҷаҳон беш аз 500 ҳизбу ҳаракатҳои динию ифротгаро, созмонҳои террористӣ ошкорову пинҳонӣ амал мекунанд. тамоми мардум, ҷомеаи ҷаҳонӣ аз таҳдиди хатарноки терроризм ба амният, оромӣ ва суботи ҷомеа, муносибатҳои байналхалқӣ, бехатарии давлат ва ҳаёти шаҳрвандони он, рушди устувори кишварҳо ба ташвиш омаданд. яке аз сабабҳои шомил шудани ҷавонон ба ҳаракатҳои ифротиро аз тарбияи нодурусти онҳо ва истифодаи нодурусти шабакаҳои иҷтимоӣ номида, аз волидайн хоҳиш намуд то фарзандони худро назора бикунанд. дар идомаи вохӯрӣ муовини раиси шаҳр Хушвақтзода Эркин сухан намуда, аз масъулин хоҳиш намуд то заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои корами худро самаранок истифода бурда, аз обу ҳаво ва ҳар соати рӯзи баҳор истифода намуда, заминҳои худро кишт намоянд. гузориши Мартаба Раҳмонова, Шоҳсайн Солиҳов ва Хаём Ҷураев. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳо ва муҳтавои суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни мулоқот бо фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони дин, ки санаи 9 марти соли равон баргузор гардид, ва ҳамзамон шарҳу изоҳи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳое ки ба пешрафти ҷомеа марбут аст, гурӯҳи таблиғотӣ прокуратури шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода ва муовини раиси шаҳри Панҷакент Эркин Хушбахтзода бо сокинони ҷамоати деҳоти Амондара мулоқот доир намуданд. дар оғози мулоқот прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода ба ҳозирин талаботи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва дастуру супоришҳое ки пешвои муаззами миллат вобаста ба зиёдаравӣ дар маросими тӯю маъракаҳо, махсусан пас аз бозгашт аз ҳад, ташкили ҳоҷиталбон ва дигар масъалаҳо баён доштанд, изҳори ақида намуд ва изҳор дошт ки нисбати он нафароне ки қонунҳои мазкурро риоя намекунанд, аз тарафи мақомоти дахтдор чораҳои зарурӣ
اندیشیده می شود. در این ملاقات بخش دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین. در این ملاقات با مسئله تطبیق قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند، جاری نمودن انتظام، دوامات، رعایت لباس مکتبی و دیگر مسئله هایی که با برنامه های تعلیمی مربوط است مخصوص بررسی گردیده. مدیر شعبه معارف شهر پنجکین گزارشی مفصل داد. وابسته به مسئله های محاکمه شده معاون رئیس شهر پنجکین ارکین خوشبخت‌زاده و پروکرور شهر پنجکین مشاور عدلیه درجه 1 اسکندر رحمتزاده اندیشه و ملاحظات خویش را بیان کردند. برای اصلاح کمبودی‌ها، تطبیق قانون‌ها و وسعت کارهای آبادانی و سازندگی، ترغیبات و تشویقات در سال معرفت حقوقی مسئولین و دیگر نفرانی را که به این مسئله ها علاقمند هستند وظیفه دار کردند و همزمان به یک قطار سوال و درخواست های اشتراکیان این ملاقات جواب‌های مشخص دادند. бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паём ба маҷлиси олии кишвар соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. дар ин росто дар ҳама маҳаллаҳо, шаҳраку ҷамоатҳои деҳот, вохӯриҳо ва чорабиниҳои дигар ба роҳ монда шудааст. дар толори маҷлисгоҳи ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ бо масъулин чунин вохӯрӣ доир гардид. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла прокуратураи шаҳри панҷакент якҷоя бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр сохторҳои мақомоти маъмурии шаҳр бо мақсади назорат ба рафти иҷрои қонунҳои миллӣ, фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ, фаҳмонидани хатари гароиш ба хурофот ва ақоиди ифротӣ, гурӯҳҳои корӣ созмон дода, дар ҷамоатҳои деҳот корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тарғиботиро ба роҳ монда, натиҷаҳои санҷиш дар ҷамоматҳо дар доираи васеи аҳолӣ ва шахсони масъул мавриди баррасӣ қарор мегирад. дар вохӯрии мазкур прокурори шаҳр, мушовири адлияи дараҷаи 1 искандар раҳматзода ва муовини раиси шаҳри панҷакент хушвақтзода эркин иштирок доштанд. искандар раҳматзода оид ба натиҷаи санҷиши гурӯҳи корӣ аз ҷумла пешгирии гароиш ба ақидаҳои ифротӣ, хатари амалҳои террористию экстремистӣ сухан карда, нуқтаи асосии қонунҳо дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро ба ҳозирин шарҳ дод. дар идома бошад супориш дода шуд ки таваҷҷуҳи волидон ва масъулини муассисаҳои таълимӣ барои аз байн бурдани ҳодисаҳои дермонии хонандагон ба дарс аз худ набудани барномаҳои таълимӣ ҷалб карда шавад. аз роҳбарони ҷамоати деҳот ва хоҷагиҳои деҳқонӣ иҷрои саривақтии нақшаи кишти баҳорӣ талаб карда шуд. гузориши Мартаба Раҳмон ва Хайём Ҷураев ва Шаҳбоз Қурбонов. در جلسه وسیع شورای هماهنگسازی فعالیت مقامات حفظ حقوق شهر پنجکین در زمینه دستور و سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مسئله حالت اجرای قانونگذاری اوید بر رویاندن جریمه ها از روی پرونده های جنایتی و حقوق ویرانکنی معمولی در سالهای 2022 و 2023 مورد بررسی قرار داده شد. ضمن شنیدن حسابات اجراچی خدمات اجرایی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکین و یاردمچی پروکرور شهر، رئیس شورا پروکرور شهر، مشاور عدلیه درجه 1 اسکندر رحمتزاده و دیگر اعضای شورا ملاحظات خویش را نسبت به این مسئله بیان داشته با قرار شورا نمایندگی خدمات اجرا در شهر و دیگر شخصان منصبدار وکالتدار از جمله مقامات نظارتی، ناظرات انداز، خدمات نقلیات، اداره کمیته زمین، حفظ محیط زیست، مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی
вазифадор шуданд ки муқаррароти қонун дар бораи истисолоти иҷроро қатъӣ риоя намуда маблағи ҷаримаҳоро тибқи парвандаҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ рӯёнида дар муҳлати муқарраршуда ба буҷети давлат ворид намоянд. дар ҷаласаи васеи шӯрои ҳамоҳангсозӣ инчунин рафти даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ва пешниҳоди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муҳокимаю баррасӣ гардид. баҳри иҷрои банди даҳуми ҷадвали баргузории ҷашну солгард, фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаю ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расидааст ва ба муносибати қабул гардидани ҳунари абрешимбофӣ ва санъати кашидадӯзӣ ба феҳристи осори фарҳангии ғайримоддии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои илм, маориф ва фарҳанг, ЮНЕСКО ва эҳёи дигар ҳунарҳои қадимии миллӣ дар қаламрави мамлакат фестивали ҳунармандони Тоҷикистон таҳти унвони «Ҳунар беҳтар аз зар бувад» идома дорад. дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент озмуни мазкур дар сатҳи олӣ баргузор гардид. аъзои ҳакамон таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ аз ҳунару истеъдоди ҳунармандон аз наздик шинос гардида ғолибон муайян карда шуд. муовини раиси шаҳр зимни суханронии худ қайд намуд ки ҳадаф аз баргузории фестивали мазкур ҳифз ва нигоҳдории мероси ғайримоддии фарҳангӣ, тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, хештаншиносӣ, ҳунармандӣ ва ватандӯстӣ, эҳёи анъанаҳои аҷдодии ҳунарҳои мардумӣ ва оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ, тарғиби таҷрибаи пешқадами ҳунармандони варзида, муаррифии намудҳои гуногуни маҳсулоти ҳунармандӣ ва дастгирию ҳавасмандгардонии ҳунармандони ватанӣ мебошад. иброз шуд ки омӯхтани ҳунарҳои мардумии инсонро бар зиндагӣ фуолумақому соҳибтаҷриба ва бообрӯ мегардонад. хушбахтона имрӯз дар шаҳру деҳоти Панҷакент сафи ҳунармандон меафзояд ва аз ҳисоби меҳнату заҳмат сатҳи рӯзгори онҳо баланд мегардад. ба ҳунари катбонугӣ ва ҳунармандии косибону чӯбтарошон, сангтарошону кандакорон баҳои баланд ва ба онҳо баҳри боз ҳам равнақ бахшидани ҳунарҳои мардумиву миллӣ дастуру ҳидоятҳо дода шуд. дар фарҷом ғолибон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. гузориши Мартаба Раҳмон ва Хаём Ҷураев, Шоҳсайн Солиҳов ва Шаҳбоз Қурбонов. оила асоси давлат аст. чӣ тавре ки иморат аз хиштҳо бунёд меёбад, давлат ҳам аз оила ташкил мегардад. бо мақсади тақвияти мақом ва нақши оила дар ҷомеа тавассути роҳҳои баланд бардоштани масъулияти оила дар таҳкими фарҳанги оиладорӣ ҳамчун арзиши муҳими иҷтимоӣ фарҳангӣ, нигоҳдорондаи анъанаҳои миллӣ, маънавӣ ва ахлоқӣ дар муносибатҳои оилавӣ, боло бурдани маърифати ҳуқуқӣ, шаҳрвандӣ ва рӯзгордории оилаҳо, коҳиш додани шумораи бекоршавии акти никоҳ ва бесарабонмондаи фарзандон, баланд бардоштани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона ва ҳидояти онҳо ба нигоҳубин ва парастории волидайн дар тарабхонаи дӯстӣ, озмуни шаҳрии олии намунавӣ бо иштироки оилаҳои намунавии шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор шуд. дар ин озмун оилаҳои Расуловҳо аз маҳаллаи Азизобод, оилаи Бобоев Фаслиддин аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, оилаи Азизмуродова аз маҳаллаи Рӯдакӣ, оилаи Бобобековҳо аз маҳаллаи Шодиёна, оилаи Бобоевҳо аз маҳаллаи Даҳсолагии Истиқлолият, оилаи Зокиров Ҳазратқул аз ҷамоати деҳоти Амондара, Деҳаи Равод, оилаи Юсупов Муродқул аз ҷамоати деҳоти Моғиён, оилаи Сафиев Асатуллоҳ аз ҷамоати деҳоти Ёре, оилаи Раҷабов Абдуғаффор аз ҷамоати деҳоти Косатарош, оилаи Ахмедова Насиба аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, оилаи Бобоев Додоҷон аз маҳаллаи Зардолузор, оилаи Ашурова Барно аз маҳаллаи Боймурод Холмуродов, оилаи Ҷураев Нарзулло аз маҳаллаи Шафтулузор ва аз ҷамоати деҳоти Хурмӣ, оилаи Қодиров Абдунақиб иштирок намуданд. мудири шӯъбаи кор бо занон ва олии назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Ҳамзира Замон ва чорабинии имрӯзаро ифтитоҳ намуд. сипас ҳайати ҳакамон аз оилаҳои намунавӣ дидан намуданд. сипас ҳар як оилаҳо дар бораи рӯзгори ширини худ маълумот доданд.
من افتخار دارم که با چنین معلمایی که امروز جمعیت پنجکین میشناسد آیله دار هستم و اگر کمی به تاریخ آیلوی ما نظر افکنیم سال 77 وقت از آنی که من دانشگاه ملی تاجیکستان یعنی اونیورسیتت را ختم کرده به پنجکین آمدم شادروان رازقات دورینیسو مرا به کمیته کمسومول به کار دعوت کردند و باز هم گفتند که یک جوانی که مثل شما فاکولته شهرشناسی را تمام کرده آمده است در آموزگاری جای خالی هست و اگر ممکن باشد شما به اونجا کار میروید. خب چرا نه؟ کمسومول که بودیم همون وقت به پیش رفتیم و آموزگاری و روز دومی کار به خانه معلمان در آمدم که یک معلم نازنین جوان نشسته ببینم اشعار با برنامه و از همونجا ما شناس شدیم و تا امروز من شکر خداوند 47-48 سال است که ما حیاتی یک جایه داریم. در این حیات یک جایه ما صاحب 3 فرزند 2 پسر 1 دختر و صاحب 10 نبیره هستیم. شکر خداوند. در خاتمه به اشتراکچیان دور شهری آزمون عالی نمونوی سپاسنامه و تحفه مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین تقدیم کرده شد. عائله اتحاد پاک و مقدس است و باید عاری از همه گونه کینه و نفاق و غرض و خیانت باشد. تشکیل عائله همچنین باید در اساس مصلحت و مشورت والدان و پیوندان از روی عنعنه‌های ملی و کم خرج و با نظام صورت بگیرد. همین طور عائله اساس جامعه، تأمینگر همبستگی امروز و فردای آن، مسئول تربیت شایسته نسل نورس و سرچشمه سعادتمندی اینهاست. پدر و مادر محور عائله اند. واقعاً هفته‌ای که سپری گردید در خاطرات ما با رویداد واقعه‌های گوناگونش ثبت خواهد شد. اینک هفته نو آغاز می‌یابد. ما به همه شما بینندگان عزیز و ارجمند در هفته نو پیش از همه تن صحت، خانه آباد، بخت و سعادت و موفقیت‌ها در همه جاده‌های زندگی آرزو می‌کنیم و من امید میکنم که مردم پنجکین باستان در راه تطبیق سیاست سازنده اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سهم ارزنده خویش را میگذارند و ما همگان جشن فرخنده 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را سزاوار استقبال میگیریم. سلامت و سربلند باشید.